Мард нести, ҷавонмард бугӯй, ҷавонмард нести. Агар мӯмин бугӯй, мӯмин нести, мусалмон бугӯй, мусалмон нести. Пад я яҳудию насронӣ ҳамин кора намекунам. Охири видео дар видеои прара мемонам. Касалиро нигоҳ кунед, дар чӣ аҳволай. Ҳоҷӣ худозадаи номарди ноҷавонмарди бадбахт. Як бор боша, ду бор боша, се бор боша, чор бор боша, даҳҳо бори бадбахта бировардем. Эй худо бахша, баъзан ҳамин ҳоҷиое ки ба ном ҳоҷӣ. Даҳҳо бор гуфтум, ки ин шогирди бобоҷонай, ин лаънатира бовар накунем. Бобоҷонам як 5 сол пеш кардагӣ буд. Ту пула ҷамъ кардӣ, гирифтӣ, гирехтӣ, рафтӣ. Дар шидагӣ буд, як вақт бо пайдо шуд, бо дар масҷид хиёнат кард. Якум видеора мемонам, мегардам, мега, ки дар карта 18 000 ҷамъ шуда, тамом. Гуфт, 18 000 сум ҷамъ шудага. Видеои худаш, канали худаш, гапи худаш, сухани худаш, картаи худаш, пул меояд, пули худаш. Ина михел шидесай, ина михел 100% ин видео намихел шидесай. Бародарои азиз, апау хуаро, вақти як шахсията мо болои экран бировардем, охиш миллиардҳо бор шида мегем, ки ёрдам накунена миёда. Мақсади ман ҳақ ба ҳақдор расиданай. Шумо бадбахто барои чӣ ҳақорат мекунед? Пуле надорам, барон дар больница хуш кунам. Пуле надорам, барон дар больница хуш кунам. И бадбахти хонавайрони хонасӯхта, ини сағираоша хӯронда пӯшондесай. Мо сағираша, ини сағирара хӯронда пӯшондесай. Муҳоҷири бечора 10-15 сол чи дар муҳоҷиратай, на як хона дора, на як замин дора, баъзиёш на як либоси соз мепӯша баъзиёш. Мардбачашен, ба нангшен, ба номусшен, ба виҷдоншен. Ман надидесам. Э номардо, э ноҷавонмардо, э бадбахто, э беномусо, э беғайрато, охир доказать айда зиёд намешавад. Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Дӯстон ва бародарони азиз, чанд қадар дар сайтҳо набудем, ай пишти ризқу рӯзӣ будем, ай пишти зиндагӣ будем. Алҳамдулилло, баъзан мушкилиҳо буд, ки яъне ки бартараф шид. Алҳамдулилло, ҳамаш ба дуои шумо, худоро шукр. Бародарои азиз, шумо аллакай фаҳмидем, ки дар бораи кӣ гап мезанем. Дар бораи инами ҳоҷии худозадаи номарди ноҷавонмарди бадбахт. Як бор боша, хай, иҷа як чизе да, бародарои азиз, апау хоҳаро, иҷа аслан айби мардуми мо ай, аслан айби мардуми мо иҷа. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки як бор боша, ду бор боша, се бор боша, чор бор боша, даҳҳо бор и бадбахта бировардем. Даҳҳо бор и бадбахта бировардем, ки ин мошенника, ин зинокора, ин лаънатия, ин лаина, ин худозада, ин номардай, ин ноҷавонмардай. Бошен, шумо бошен, ёрдам кунед, кӯмак кунед, ин хел кунед, он хел кунед. Вақте ки як эҳтиёҷманд дар дами маргай, дар дами маргай, и бародара сурати суратшамона бур. И бародара занаш ай дунё мегзара, и бародара занаш ай дунё мегзара, чор фарзанди дига дора. И фарзандош дар ҳамин хел мақсад мемона, яъне ки мақсад дар гардани ҳамин мардак мемона. И мардак ҳам мақсад касал мешава, и бародарам касал мешава. Мақсад одам ё ягон одами мӯмину мусулмон мекова. И худозадаи беэмони номарди ноҷавонмард мебинаш, ҳаҷ рафтагиай. Эй худо бахша, баъзан ҳамин ҳоҷиое ки ба ном ҳоҷӣ, худо бизана, хай, яки шогирди бобоҷонай, шумо ира бидонед дига уже ки ай. Даҳҳо бор гуфтум, ки ин шогирди бобоҷонай, ин лаънатира бовар накунед. Айнан анами коре ки нами карда буд, бобоҷонам як 5 сол пеш кардагӣ буд. Монам навора. Ман намедонам, гирехтӣ, проблема ши, тирмат кадан, касал будӣ, чӣ кор кардӣ. Нигоҳ ку, нигоҳ ку мара. Ту пула ҷамъ кардӣ, гирифтӣ, гирехтӣ, рафтӣ, гум шидӣ. Ман намедонам, гирехтӣ, проблема ши, тирмат кадан, касал будӣ, чӣ кор кардӣ. Факт, что гум шидӣ, братан. Ҳамин хиаста, биё, аз барои Аллоҳ гап занем. Гум шидӣ, айба. Ана мехоҳам. Ту медонӣ, барои чӣ ман, барои чӣ нест? Барои чӣ? Факт, что гум шидӣ. Ҳамин хиаст. Ма хеле ждать кардам, пайдо нашидӣ. Баъд ман видео кардам, видео кардам. Дар ҳамон видео тура мондум, ки ина ҳами одам, мо барои нами кӯдаки касалӣ, барои кӯдаки инвалид пул ҷамъ кардем. Дар картаи ҳами одам ҳами қадар маблағи пула мо додем. Остальные чанд қа пул буд дар картаи ҳами одам, гум шид. Ҳами хе буд ё не? Бале, бале. Баъди видеои ма кардагӣ сразу пайдо шидӣ, мара навистӣ. Ҳами хе буд? Бале. Гуфтӣ, ки ман проблема доштум. Бале. То ки видео накардам, пайдо нашидӣ. Аз барои Аллоҳ гап мезанем, бе ягон дурӯғ. Ан мия мехоҳам, ан мия мехоҳам. Гӯш кун, ман гуфтам, ки вақте ман видео кардам, ту пайдо шидӣ, да ман навистӣ. Ҳам хе буд? Ман гуфтам, ки чӣ ба пула ҳисоб-ҳисод накарда, отчёт наспорида, мисол ҳуй хӯрдӣ, гум шидӣ. Гуфтӣ ки ман як проблема доштам. Хай гуфтам ӯ проблемаи та пул канӣ? Гуфтӣ надорум. Ҳамихе аст? Гуфтӣ надорум. Ман гуфтам чӣ надорӣ? Ӯ пули халқай, ӯ пули касалиай, пули я инвалидай. Гуфтӣ ки хай ман хе проблема доштам. Ҳамихе буд? Бале, бале. Баъди чанд қа пас. Хоб, дидем, ҳамин бобоҷон ҳам як 4-5 сол пеш ҳамин кора карда, дар шидагӣ буд як вақт, бо пайдо шуд, бо дар масҷид хиёнат кард. Бо дар масҷид хиёнат кард. Барои бобоҷон отдельный видео мекунам, то Рамазона вақт гуфтагиам. То Рамазона вақт додагиай, гуфтагиай ки ҳамин худаш бобоҷон дар пеш бародарои ба қадр, ба ҳамин ба нанг ба номус ваъда додагиай ки то Рамазона масҷида меспорам. Наспорид, ман видеои конкретный барои ҳамин бобоҷон та мекунам. Рудсиё. Ин шогирдиам бобоҷонай, ин лаънатии худозада шогирдиам бобоҷонай. Як одами эҳтиёҷманд вақте ки муроҷиат мекунад, мегирад номрои телефони худша мемонад, номрои картаи худша мемонад. Аввал дар якум видеода номрои телефони ҳамун мардака мемонад эҳтиёҷманда, дуюм видеода мегирад ҳам номри телефони худша, ҳам номри картаи худша мемонад. Вақте якум видеора мемонанд, якум видеора мемонанд, мегардад, мегӯяд ки дар карта 18 000 ҷамъ шуда, тамом, мо намирам. Мо ҳамун хайри мавҷуда чӣ кардем? Муроҷиат кардем. Муроҷиат кардем. Хайри мавҷуд гуфт ки ҳамина видео кунен, роӣ кунен. Ман хайр ӯ чӣ мекушам, чӣ ном дора? Барои ҳамин ёрдам, зубор. Ба ман гирифтум, ина навор кардум, роӣ кардум. Гуфт шид, ман ина видеоша дар Ютуб партофта, хаб мо ҳам дидем, Ютуб ро дидем, видеоша партофта, ҳамин бемор худаш гап задагай. Ва як бор дигар телефон кардам, гуфтам хай ака, гуфтам айбайн як ҳафта гузашт, ин бачаро бурда бояд 20 рӯз хоб кунем, рӯзи хобиш 1700 сумия. Гуфт 18 000 сум ҷамъ шудагай. Ман гуфтам майли хай 18 000 сум ҷамъ шуда бошад, гуфтам хай ҳамун 18 000-ро роӣ кунем, гуфтам вале ман ҳамун карта парта меом, дар ҳамун карта парто мерем снимать мекунем, мегирем мебарем хобш мекунем, 10 рӯза хоб мерав, 5 рӯз хоб мерав, бо хай массаж мекунем тари. Гуфт гап нест, гуфт ягон карта биё парто. Як карта гуфтам парто, ин ака ҳафта зиёд мешавад, не телефонмо намегирад, не қатимон гав мезанад, не сообщениемона ҷавоб медиҳад, не голосовойда ҷавоб медиҳад, вообще реагировать намекунад. Мо гуфтем мо карта надорем. Ба гуфт хай ман як карта мемонам, гуфт номри телефони ҳамин бемора мемонам. Ман гуфтам гап нест, хай як рӯз айбайн гузашт, як се одам телефон кард, қатъиян бемор худаш гав зад, чӣ кард, дар шоти телефонаш як бор 400 сум пуридан, як бор 100 сум пуридан, як бор 200 сум пуридан. Баъд як занак телефон кард, гуфт ӯ хайри муҳоҷир, гуфт як мошенника, як дурӯғгӯя, италия, уталия, халия, халия. Ман гуфтам ман намедонам, мо ҳамун дар муроҷиат кардем, мумкин ёрдам бикунад. Баъд ҳамин хайри муҳоҷир мегирад, номриро удалить мекунад, картаи худша мемонад, бояд номри бегонаро мемонад. Номерои чӣ бегона? Номерои телефона? Номерои телефони ин беморам удалить мекунад, номерои телефони худшона мемонад. Як бор картаи, як бор картаи, ду боре ки сбор мекушоя, хайри муҳоҷир ду бор сборе ки шуморо мекушоя, ҳар ду боре ки картаи худша мемонаву як бор номери бемора мемона, як бор номерои худшона. О, правильно. Онам ҳамаш дар Ютуб ҳаст ака. Даже ҳамун номерро набирад, ӯ Алтайск край намебарад, намедонам номери куҷо, номери Москва, номери Питера, мо дар Алтайск краем, дар шаҳри Биз, дар Новосибирск. Бародарҷон, ҳамун ссылкаҳоро ма дар роҳӣ кунед, видео ҳамун мақсад ҳамун одамо шумо дар сбор шудагайку, ҳамун ссылкаҳо шумо дар роҳӣ кунед, ҳамун видеоро ма дар роҳӣ кунед. Хуб, гӯш кардем бародари азиз. Якум бор сбор мекушоя, мега ки 18 000 ҷамъ шуда. Ҳеҷ кас намедонад чанд сум пул ҷамъ шуда, барои ки карта картаи хайри муҳоҷир, картаи Ҷаҳонгир. Ин номуш Ҷаҳонгир, Аламув Ҷаҳонгир. Иам аям тарафи ЖД вокзали Қурғонтепа, ай Навобод меган, чӣ меган? И хонасӯхтаи бадбахти худозадаи беэмона бо оташ мулои масҷидай, беномуса оташ мулои масҷидай. И падари и дар байни дар байни ӯ қадар одам чӣ хел пеш гидро мешавад, ман намедонам. Аллоҳ бубахшата, эй Аллоҳ бубахшата. Хуб, бародари азиз, як бор дига наворамо. Ассалому алайкум бародарон. Ман Яҳудои Майюб. Хайри муҳоҷиров муроҷиат Муроҷиат кардам, ки Николаевич, таблеточку моксинидина дай рассосать. Так, моксинидин. 0,2 хватит. Хоб, гӯш кардем, бародар азиз. Хоб, бародарои азиз, ман миллиардҳо бор шидай мегум, ки э бародаро, э апау, хоҳаро, мақсади ман пас задан нест. Вақте ки як эҳтиёҷманд инами хеле ахмақ мекунанд, вақте ки як эҳтиёҷманд инами хеле ахмақ мекунанд, чӣ хел шумо вақте ки картаи хича мемона, номери телефони хича мемона, худаш худ гуфти ҳамун ки видеои худаш, канали худаш, гапи худаш, сухани худаш, картаи худаш, пул меояд, пули худаш. Инами хел шидесай, инами хел 100% инами видео инами хел шидесай. Беғарз ин бо одамо муроҷиат кардагианд. Оли бадбахта бинам, агар связа наброям, навистам шам, зангам задам, голосовоям рӯй кардам, ҷавоб надодӣ, ҷавоб надодӣ мада. Хоб, агар бинам ки пули ҳамин одаморо барда мегардонад, ма бо видео мекунам. Ида ин номарди ноҷавонмарда ма бо видео мекунам. Баъди ҳамин, бародари азиз, вақте ки як видео мешавад, мегардам, мега ки ин мардак мегардам, мо гапи мардак, гапи ҳамин бародарамон. Гу 18 000 сум ҷамъ шудагай. Ман гуфтам, майли, 18 000 сум ҷамъ шуда бошад, гуфтам, ҳамун 18 000-ам рӯӣ кунӣ. Гуфтам, оли ман ягон карта парта меом, дар ҳамун карта парто мерем, снимать мекунем, мегирем, мебарем, хобш мекунем, 10 рӯза хоб мерам, 5 рӯз хоб мерам, бо қайб массаж массаж мекунем тари. Гуфт, гап нест, гуфт, ягон карта биё парто. Як карта гуфтам, парто парто, ин ҳафта зиёд мешавад, не телефонмона мегирад, не қатимон гав мезананд, не сообщениемона ҷавоб медиҳанд, не голосовойда ҷавоб медиҳанд, вообще реагировать намекунад. Гӯш кардин, бародари азиз, ин одаме ки гап задисай, ин одама айбалиса занг мезананд, мегӯянд ки ҳамин ҳамшаҳрии ту, земляки ту мегӯянд ку русо чӣ қадар мегӯянд, ваш земляк мегӯянд, земляки ту мегӯяд, дар балиса ховай, биёин баренша мегӯяд. Меоянд, мегиранд, ин мардак мера дар хонааш ҷо мекунанд, шахай нигоҳ мекунанд, вай неста, мегиранд, сбор мекушанд, и бадбахта, и бадбахта сбор мекушоянд. Вақте ки мебинам, мақсад, сбора кардеса, пула напартоса якум бор. Баъди ин зангш мезанам, мега, пула парто. Мегарда, мега, Ҷаҳонгир мега, Хайри Муҷир мега, номрои картата парто. Номри картара мепартоянд, лекин пула намепартоя. Бародари азиз, ин Хайри Муҷир пула намепартоя дар одамо. Айбайн чанд рӯз мегзара, ҳамун сбора, ҳамун сбори ҳамин мардака бо як бори дига мепартоя дар каналаш, бо як бори дига дар каналаш мепартоя. Мегира, мегарда, мега ки ина бинен, мақсад, ия ёрдам кунед. Картаи хича мемонад, номери телефони хича мемонад ин картам. Бародарои азиз, номери телефон, картамон, инами номери телефон қатъи номери карта ҳардуш аями бадбахти Хайри Муҳоҷирай. Ному фамилияи хича кадом рафиқи номарди ноҷавонмарди бо як бадбахти ҳаромхӯри дигарам мондагиай. Ному фамилияи худаш намебурояд аиҷа, ному фамилияи дигар кас мебурояд. Бародарои азиз, апау, хоҳаро, вақте як шахсията мо болои экран бировардем, охиш миллиардҳо бор шида мегем ки ёрдам накунем ёда. Бо инами номардову ноҷавонмардову бадбахтову хонавайронову хонасӯхтаҳо шумо баъзеётон мебуроед, пушти меёра мекунед, дар комментария ҳақорат менависонед. Мурдантон беҳай. Ман медонам, шумо вақте ҳақорат мекунед, ё хешта бошед, ё акаши, ё додарши, ё апаши, ё хоҳарши, ягон одами наздикши. Э, Аллоҳ хорат куна, э бадбахт, та авҳоли касалира би, та авҳоли касалира би, ба кадом руд, ба кадом забонат мехези, ҳақорат мекунӣ? Агар мардӣ бугӯй, мард нестӣ, ҷавонмард бугӯй, ҷавонмард нестӣ, агар мӯмин бугӯй, мӯмин нестӣ, мусалмон бугӯй, мусалмон нестӣ. Пад я яҳудию насронӣ ҳамин кора намекунам, я яҳудиву я насронӣ ҳамин кора намекунам. Мақсади ма ҳақ ба ҳақдор ай, яъне ки мақсади ма ҳақ ба ҳақдор расидан ай. Шумо бадбахто барои чӣ ҳақорат мекунед? Барое ки ошкор кардем, барое ки ошкор кардем ки ҳамин ҳаром мехӯра, ҳамина бовар накунед, шумо барои ҳамин ҳақорат мекунед. Майлаш, шумо ҳақорат кунед. Барои шумо ҳақорат мекунед, шумо мара бо мегӯм ки шикаст наметиҳед, шумо мара муваффақтар мекунед, ки ма бо доказатора зиёдтар кунам, далелора мустаҳкамтар кунам, шумо бадбахтода нишон битам, ки баъзеёта ки шумо ба чашмотон бинед, ба гӯшотон бифаҳмед, ки дар инҷа чӣ гапай. Номард нашен. Одаме ки ҳаром мехӯра беғайрат мешава, одами ҳаром мехӯра беномус мешава, одами ҳаром мехӯра бевиҷдон мешава. Агар беғайрат мешава, ҳамун пушти экран да зурӣ мекунад, дар пушти ҳамун экран менависа ягон чиза ки менависа. О ту мардбача бошӣ, дар ҳамун комментария номерта бинавис, аввал ҳақората бикуна, ба комментария номерта бинавис, ман биём қатъи ту вобихӯрам, ман адрес роид мекунам, ман адрес роид мекунам, биё ба адрес роид мекунам. Аги он қадар зур бошӣ, Аллоҳ хорот кунад. Бародаро, апаву хоҳаро, мақсад ва ҳадаф бо мегум ки пас задан шарманда кардани ягон кас нест. Мақсад ва ҳадафи ман ҳамиян ки ин шахсиятҳоро бишносен ва ин хайри муҳоҷири бадбахт дар куҷое ҳасти пайдо шав, пули мардака бигзарон бите. Мо скори балиса омадага нигоҳ кун. Мо ҳам хе гап задан мегирем. Авҳола нигоҳ кунен, ҳар рӯз болои сари мардака намехелад, ҳар рӯз. Пуле надорам барам дар балиса хош кунам. Пуле надорам барам дар балиса хош кунам. Ин бадбахти хонавайрони хонасӯхта, ини сағираша хӯронда пӯшондесай. Мо сағираша, ини сағирара хӯронда пӯшондесай. Ай пули ки? Ай пули муҳоҷиро. Муҳоҷири бечора 10-15 солчи дар муҳоҷиратай, на як хона дора, на як замин дора баъзиёш. На як либоси соз мепӯша баъзиёш. Дилш месӯза барои нехел касалиро мебинанд, дилшон месӯза, пула мепартоянд, и бадбахто боша, мехӯранд, кайф сафо мекунанд, мегарданд. Ҳазор бахшиш бародарои азиз, апаву хоҳаро, бисёри бад ғазабӣ бад шидагиам, бениҳоят бисёри бад ғазабӣ шидагиам, я аввала дидагиам. Ман хайри муҳоҷир Ҷаҳонгир Аламов, падарсаги лаънатии худозадаи хонавайрони бадбахт, сивия забуро пули одама бигардон ки паде се каси дига муроҷиат кардагиай, се каси дига беғарзи айнан ҳамин хелоре се одами дига бо шикоят кардагиай. Биро сивяза ҳаромзода пули одама бутеи. Ба валлоҳи қасам бо видеота мебурорум. Пула бар бигардон буте ки бо видеота мебурорум. Бародаро, апаву хоҳаро, накунен мардбачашен, ба нангшен, ба номусшен, ба виҷдоншен. Ман надидесам, ман ягон ба номуса надидесам, ягон ба ғайрата надидесам, ягон ба виҷдона надидесам. Мебурен ай номус гап мезанен, ай дини поки ислом суистифода мекунен ку ман надидесам. Ҳамин одама бировардум, доказат кардесам. Эй, чанд одама шида доказат карда бироваресам. Як ҷавонмард пайдо шудеса ки бирова бушкана ямёра, ҳа? Як ҷавонмард пайдо шудеса. Чӣ ба? Барои чӣ? Значит, шумо ҳақ мегирен. Ҳамин худтона гарени мегирен ку, гарени мегирен. Шумо ҳам ҳақ мегирен. Ягон ҷой гап пас баланд нест дига. Мегӯянд ку ё мард бош, ё дар хизмати мард бош. Ҳамин лаънатии худозадара бародарои банангу баномус, бародарои шермардо овардан, настол шинондан. И бадбахт ба даҳани худаш гуфт ки тамом гапҳои мо тамом, яъне ки ман гуфта будам, ваъда дода будам ки ягон гап нест дига, ягон мушкилӣ нест, ягон гапи зиёдтӣ нест. И бадбахта нигоҳ кунед кори кардагиша. Ҳамин кори ҳаст, ман набурорум гап назанам. А? Ҳамин гапи ҳаст, ҳамин чизе ҳаст, ман набурорум, ман нишон натим ин бадбахта ки шумо бишносен ира, бишнос, шинохтен ша, бо бишносен ша. Э номардо, э ноҷавонмардо, э бадбахто, э беномусо, э беғайрато. Охир доказат айда зиёд намешава. Видеои прара ман мемонам, шумо охири видео дар видеои прара мемонам, касалиро нигоҳ кунед дар чӣ аҳволай. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум бародарон. Ман одами маъюб. Хайри муҳоҷирро муроҷиат кардам ки ёрдам кун гуфта, ёрдам накард, фиребм кард. Чор бурда хати мондагиё. Гуфт 18,000 сум ҷамъ шудагиай, картаи хича мондааст, номерои хича мондааст. Фиребм кард. Давоҷа на картаи ман, на телефони ман. 12 рӯз шид навор кардагиша. Фиреб кард.